салом алейкум ба кулли тамошобинони шабакаи ютуб ва шабакаи специалист ҷеке бо шумо ҳастам мусто хушбахт бародарони азиз шударе ки ба шумо маълум аст мо яъне ба шумо нишон додем ки мо дар криша кор кардаестем ва як намуд абои дига ки мо нишон додем уш яъне у тарафи криша аст яъне инҷа ду хона аст ва ин хонаш ки майдаак аст уҷаш ки объемаш калон буд 6 рулона абои рафт ва инҷаша намедонам чанд рулон меравад мумкин 4 инҷа вараги ҳастанд 4 рулон яъне якташ гилдор аст гилдор дар ҷо мебияд дар анами ҷое ки камера истодаги аст дар ин ҷо дувним ба нишқаи се аст бародаро декор мешавад барои чӣ барои ки инҷа криша аст мисол паро янима рафтаги аст ва ин ҷое ки камера истодаги аст бародаро болош рост аст ва ба ҳамин хотир мо абои анами гилдора то охири навори моро тамошо кунед ман боварӣ дорам дар ҳамаи шумо писанд меяд ба наворҳои мо бародарони азиз мо абои кашидастем тарзи абои кашида нишонтон медиҳем ва бинед ки бародарои абои як гилдор аст декор мо мекунем ҷара анами деворе ки дар пеши дар ҷои камера истодаги аст анамҷода мо ҳамин абоя мезанем ва дар ин ҷо як рулон абои вараги ҳастанд бародаро ва ин абоиш иша мебинед вай абоиша мебинед бародаро иш однотонови аст яъне ина однотонови бегил яъне расход надора бародаро мо чӣ кор мекунем мо дар аними паро мезанем барои ки ҷа кришани яъне ма омадаги аст бародаро ҳамихе мезанем мерем яъне ҷа ҳама краскам бародаро ламиначон задаги аст тайёр аст ҳамаш то охири навора тамошо кунед дастгирия фаромӯш накунед анами наворҳои мо мекардаги ҳамаш баҳри шумо аст бародаро хай рафтем Yo, tak sab kap. Atam. бародарони азиз як чизро фаромӯш накунед ки чӣ каре ки мебинед дар расма лазер истодagi аст мо вақте ки амоя сар кардем якчун листша лазер мезанем мисол ки чотки биравад угло дар бисёр ҷо баъзеош ростанд лекин бисёрш каҷала ҳастанд меган ростаи вақте ки абоя мезанем баъд мефаҳмед ростиша вақте ки намо мезанем якчунша лазер мекунем мезанем мере угла то метра мисол вақте ки угла ки то хурд 1 сантиметр 2 сантиметр каҷала ё 3-4 сантиметр абои каҷала кишид агар 1 сантиметр ам боша ҳамахе мере мисол каҷала шуда рафтан мегӯяд то охири намо мекунам вақте мо угла ки гузашт мо лазер мезанем мисол ба ҳамон угл мо лазер мезанем ҳамо абоя рост ҳамахе лазер категорӣ мекунем углда мебремиша мисол мебремиша 3 сантиметр 2 сантиметр мебремиша бо гаштака ҳамахе рафтан мегирем ҳамахе омадан мегирем ки углшам каҷала боша ҳамахе чанд угле ки мисол то охира каҷала боша мо брида рафтан мегирем масалан осонӣ кор айда вақте ки бриди ҷо шуда осон мешавад мисол далшиш ҳама мекунем